ҳолатҳои бениқоб дар ҷойҳои ҷамъиятӣ гашту гузори одамон ҳанӯз ташвишовар аст, гарчанде ҳамарӯза бо воситаи васоити ахбори умум дар бораи қоидаҳои тиббию санитарӣ ва риояи фосилаи иҷтимоӣ таъкид шавад ҳам, аммо мушоҳидаҳо нигаронкунанда мебошад. Давоми ҳамагӣ 10 дақиқа дар ду тарафи истгоҳи автовокзале ба истилоҳи маъмул кӯҳнаи шаҳри Хурҷанд камераи телевизионӣ чунин ҳолатро мушоҳида намуд. худи ронандагони нақлиётҳои мусофиркашонӣ низ ба қоидаҳои беҳдошт беаҳамиятӣ намуда саломатии худ ва наздикони хешро дар хатар мегузоранд. зимни суҳбати сари роҳи бархе аз нафарони калонсол бениқоби тиббӣ муҳофизате гашту гузор намудани худро ба ҳарорати баланди ҳаво вобаста намуданд. تو داخل نقلیات جمعیتی به اقل نقاب کنتون برای بهتری خودتون نقابتون کنید. می‌دونید جریمه پیشنهاد شده که برای نداشتن نقاب. چه به نقاب داشتی؟ خیلی بهتره کم تر احتیاط دو ماسکی کرده میگه. خب؟ خیلی دیگه هم جریمه. باید دیگر نمیگه. Şam'e kurban isen. Ayşem buramdaki Şam'ı günü Ayşem buranın olsun içersen de farklı bir şey diyor. Şam'e hava garme Şam kıyına mı farklı? Adı şimdi son rastlayıcı. Onda Ayşem buranından beri. O sonra da acı doğru. O da seraşar rastlı. Hayır bu behter aş maske karda gari zarur var. Yine bazı mevsim çeşit girişten karomuş kaldı. дар истгоҳ ронандагони нақлиёти мусофиркашони таксе ки ба самти Спитаменде ва Шишта Равшан Зафаробод душанбе ҳаракат мекунад, бе пӯшидани ниқоби тиббӣ ба ҷамъ намудани мусофирон машғуланд. гузашта аз ин дар ин истгоҳи такси саҳнаҳои аҷоибро низ мушоҳида кардан мумкин аст. инҷо низ ягон меъёри санитарӣ ва масофаи иҷтимоӣ риоя намешуд. ронандагони таксиҳо напурсиш бори мусофиронро байни худ кашмакаш карда шӯру ғафо мебардоштанд. кадоме зур барояд мусофиронро ба манзилаш мерасонанд, аммо ин мавзӯи дигар аст. риоя нагардидани масофаи иҷтимоӣ дар дохили нақлиётҳои ҷамъиятӣ масъалаи дигари баҳсталаб аст. ронандагони нақлиёти мусофиркашони зимни суҳбати бидуни камера сабаби зиёд гирифтани мусофиронро дар боло рафтани нархи сӯзишворе баён намуданд. ҳамчунин дар бештари ҳолат худи ронандагон низ бениқоб нақлиётро идора мекунанд ки хатари зиёд ба саломатии мусофирон эҷод карданаш мумкин. барои риоя накардани реҷаи ниқобӣ дар кишвар ҷарима муайян шудааст. чанде қабл ба кодекси маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиру иловаҳо ворид шудааст ки дар он омадааст шаҳрвандон дар ҳолати надоштани ниқоби муҳофизатии тиббӣ аз 116 то ба 290 сомони ҷаримабандӣ шуданашон мумкин аст. бино ба маълумоти коршиносони соҳаи тиб, даври дуюми ин беморӣ дар инсон бенишона гузаштанаш мумкин. аллакай дар бархе аз кишварҳои аврупо мавҷи дуюми бемории коронавирус паҳн гардидааст ки хатари ҷиддиеро ба саломатии инсон дорад. риоя намудани масофаи иҷтимоӣ ва қоидаи беҳдошт пеш аз ҳама инсонро аз ҳар гуна бемориҳои сироятӣ аз ҷумла пандемияи коронавирус эмин медорад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.